ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчико ҳама каса хубен тинҷен. Пирӯз 21 майи 2024 сол 1118 сомонӣ. мисли ҳар вақта бо якчанд намуди мошинҳо дар хизмати шумо ҳастем дӯстон. навора бо диққат тамошо кунед. ва агар заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, квартираҳо бошад, агар дар шумо бораи фурӯши реклама дар имо, ватсап сураташо рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. имрӯза навор дорем. Hyundai Solaris, Hyundai Avante дорем, VAZ 21099 дорем, Daewoo Nexi дорем, Opel Astra G дорем, Opel Astra H дорем, Toyota Camry, Toyota Mark D ва дигар маркаҳош. боз Opel Ashka, Hatchback Ashka ҳастай, номери транзит, Mercedes якчанд маркаш C-Class ва дигар маркаҳош ҳастай. хулас тамошо кунед. ба хотири пешрафти канал як дона лайк бизанед. дар канали мо Савдо ТВ подписаться кунед. мерем ака. агар бекор бошед, мошини якма эълон мекунам бачаҳои азиз. мошина хулас қабул кардем. Opel Astra F дар шаҳри Кӯлоб. солиша 92 меган, 29500 сомонӣ. сидани фурӯшӣ дӯстон. 24 гази бензин, мотори 1.616, коробкаш механика. барои тамос гирифтан 559 дастӣ ёки +7 409 06 3471 ватсап. мега то октябра документош ҳастай. 100% мега мошин худаш, баллонои пеш 100%. чашкаош варид надора, ҳамаи чиз заводскои худчай. мақсади савдо кардан проблемаи оилавӣ дорам. срочно сумам дар кор, ба ҳамон хотир савдош кардастам. мега соҳиби ҳамин сидан дӯстон. рақамҳои ватсап дастида ҳар дашта дӯстон. аз номи канали мо Савдо ТВ муроҷиат кунед. ягон сум бо худо хоҳад арзонтон мекунанд. мошинча состояниш то ҷои қайд кардан беҳад тоза. савдо дар назди мошин дар Кӯлоб. бачакои азиз, як канали мо бо номи Хонатиҷӣ дар як ҳафта қариб 1000 подписчик айрӯи миллион дастгирӣ кардан. ба хотире ки хонаҳо, замину, мошинои арзон мондем. касоне ки харидор ҳастен, хонахар, заминхар, мошинхар, квартирахар, дар ҳамин канал монда мешавад арзонош. даромад тамошо кунед. силкаш дар ҳамон комментария мондагӣ дӯстон. эълони дима сар мекунем дӯстони азиз. велосипеди фурӯшӣ ҳастае ки роимон кардан. фирмаи Айст дар шаҳри Душанбе 1500 сомонӣ фурӯхта мешавад. срочно. ин велосипеди оддӣ нест мега бачаҳои азиз. ай маркаҳое ки мебинем дар ҳамон роҳ местанд, ай оно нест. ин оригинали тоза ҳай. ба ҳамон хотир 1500 сомонӣ бо камтар арзон мешавад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон рӯймон кардан дӯстон. солиша 1998 мега. нархша гуфтан 59000 сум буген. бо савдош мекунем камтар. 24 гази бензин, моториш д, коробкаш механика. мега ки ами C-Class дар ҳолати хуби техникӣ аст. айни ҳол нахаду гаштест аст. баллоно 60%, хадавои 80%. ҳуҷҷатҳо то январа ҳастай. танировка мега 15 рӯз шидагия мега кадагӣ монда. пака 1 сола. магнитофон, задни камера, телевизор, ин масъулош камбуд надорад дӯстон. хулас каси мехара, барои тамос ватсап 937 муроҷиат кунед. эълони чорум дӯстони азиз. редуктор рӯй кардан. редуктори фурӯшӣ дар ноҳияи Восе дар кӯчаи Сино 1800 сомонӣ бо камтар арзон мешавад. ака касоне ки эҳтиёҷ ба редуктор дорен, агар ки шумо эҳтиёҷ надорен, хулас акаотонда ягон ёр рафиқда рӯйшон кунен, иншоалло редуктор соҳибша меёвад. барои тамос ватсап ё дастида занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A рӯй кардан ки солиша 1990 мега. моториш 1.6 литр. 24 гази холӣ, коробкаш механика. дар шаҳри Душанбе аст мошин. айни ҳол 14000 меганша бо камтар арзон мешавад. агар аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. шумо
14000 сум арзон мешавад. барои тамос 557 занг бизанен, маслиҳат кунем бигирен. илтимос беҳуда занг назанед мегӯям. ҳалишам мешава ба Нубира, Ласети, Леганза. хулас мошин ҳуҷҷат дорад. ҳамин вариантҳо қатъи ҳалиш мешава. хеле ба нарх 14000 сум. дӯстон, касоне ки харидор ҳастанд, ҳамон нафаро хоҳишаи ҳаматон муроҷиат карда рафта харидорӣ кунед. Вектра А 90 сол 14000 сомонӣ. дӯстон, маромад занг зада худатон бо маслиҳат кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мерседес Бенз С-класс аст ки дар ноҳияи Восе равон кардам. дар ҳамин Восеи худмон бачаҳо. солаш 2002 сол 36000 сомонӣ меганша. бо гарени арзон мешдаи. бо касе ки мехара муомила дора. бо гази бензин, мотори 1.8, коробкаш механика. С-класси 2002, кожни салон, балонош меган нав. хоб камтар масъалаи краскаш, ҳами лакаш сӯхтагиай дар вид маълум нестай. касе агар важни боша мегира иваз мекунад, ки важн набоша агар ҳай мекунад мегарден. хулас нашоти нарх бо муомила ҳам мешава, алишам мешава. варианти алишира худотон пешниҳод кунед. гуфтанд ки алиш мекунем. 2002 дар ноҳияи Восе маромад занг бизанен. ватсапшон 4180 ахираш муроҷиат кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастай ки солаш 2016 750000 рубли русӣ. рости бачаҳко ҳами соҳибаш роӣ кард, дига ответам надодастай ки ҳами аниқтар накардам. ҳами адрес Москваҳай ё ки пад Москвай. ҳами ба фикрм ё Москвай ё пад Москвай бачаҳо адресаш. мотор 1.4 автоматай. гази бензин. барои тамос ҳамин рақамҳои +1 977 занг бизанен. ватсапшонам кор мекунам, муроҷиат кунед. агар ки маъқул боша аз номи блогери ҷавон Савду ТВ маслиҳат кунед. ягон сум худохоҳад бо арзонтон мекунам бачаҳои азиз. ина маромад занг бизанен. Соляриси 2016 сол спекне бигирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳами дар ҳами комментария ҳозир бинависем ки лайки чандума шумо заден. мефаҳмидем гарин зур мешудам. ба хотири Марк Д ки занг мезанем, отдельно мепурсем. Toyota Mark D солаш 1997. айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. мега 18000 мегем савдо мешавад. краскаи сафед, бензин, газ, мотор D автомат. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. ҳуҷҷати солона надорад, неки нахадои айни ҳол дар роҳ мошин гаштааст. ҳамин рақамҳои 919 07 08 30 муроҷиат кунем. занг бизанен. акн нагуфтам ватсап дора надора. худотон бо чахчах кунем бачаҳо. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Ashka хетчбек ҳастай ки қабулш кардем. солаш 2006 сол дар шаҳри Душанбе. краскаи сия, номеракош транзит. савдо дар назди мошин. мошин дар шаҳри Душанбе. нархаш 61000 сомонӣ. бензини холӣ, мотор 1.8 механика. вагон як даст дар ҳолати хубай. режим спорт. салон кожа, кондитсионер ях, 4 дискаи. хоб 17 опс ҳамин хел қайд кардан. 4 балони нав, тонировка 3 моҳи дига. мотор 1.8 беванус. дӯстон, хулоси гап ки ҳамин рақамҳои 918 занг бизанен, чахчах кунем, маъқул боша бигирем. мошинча тоза аз вагон як даст гаштагӣ мегӯяд. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. навори маро бо диққат тамошо кунед то охира, чунки як мошин арзон, як мошин қимат мондем. аз либои маркаи мошин мондагем. шитоби пропускат накунед мошинҳоро бачаҳои азиз. нашоти Nexi 1996 сол дар шаҳри Бохтар, қурғани Пешинада қарор дорад. 21500 сомонӣ нарх. бензин плюс газ.
аккумуляторш ба фикр нав, мотор 1.6 коробкаш механика, 21500 краскаи сафед мексикаро амиҷа бошен. агар тамошош кунем, камбуд надора, мега дуд намекуна, кафидагӣ надора, 8 моҳ ҳуҷҷат дора, харидори конкретни занг зана, муомилаи соз дастфурӯшӣ мекунем. меган срочно сум дар корай мефурӯшем бо нархи 21500. занг бизанем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. дӯстон, ваз 21099 ҳастае ки солиш 2004 сол дӯстон дар шаҳри душанбе қарор доштааст. 2004 краскаи сирх 11500 сум савдо дора. газу бензин, мотор 1.6 механика будааст. мошинча дар ҳолати хуб қарор доштааст. мотор коробка ходовойша мега 100%. аккумулятор нав, 6 моҳа ҳуҷҷат. дӯстон, ба маълумоти ҳаматон мерасонем ки ҳамин маълумотҳои мошиное ки мо мехонем ку фикр накунед аз пеши худмон мехонем. бачаҳо просто так ма ҳамин экрана руша пир накунам гуфта баъди ҳамин рақамҳои телефон исша тоза мекунам, дар инҷа набоша нависагия калон карда. просто так баъзе бачаҳо мега ки аз пеши худтон нахонед, чунки ин дурӯғ гуфтан ин баракати кор мегиреза. фикр накунед. дӯстон, хоҳишаи ҳаматон конкретни маълумотро мехонем. мо номерои ма барои реклама кардан. шумо дорои заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо бошед, агар ҳамин ватсапи мо роӣ кунен, территорияи восеъ клуб боша, агар мерем худомон худо фақат видеонавор мекунем. аки хона, мошина ваҷ нест роӣ мекунан, хонаҳоро метавонем рафта худмон видео кунем, наворои баъдина реклама карда бигзорем. бачаҳо хоҳишаи ҳаматон ба хотири меҳнато якта лайк гузарен, подписатсия кунем. бачаҳои азиз, подписатсия. мегзарем ба 12 хонаи мошини фурӯшӣ. мерседес бенз C-класс ҳастае ки солиш 2002 сол дар шаҳри бохтар, қурғани пешинада қарор дорад. 60000 сумш гуфтестанд, бо савдо доштааст. бензини холӣ, мотор 2 автомат. савдо дар назди мошин дар шаҳри бохтар. мега ки мошин задагӣ пусидагӣ надора, мотор сечка, бензини холӣ, газа дидагӣ нестае, ҳама чиз кор мекуна. состояние C-класс мега хубае, бениҳоят состояниш созае. нафаре дар кор ки аз мо харида ҳай карда бигардад. ана ҳамин маълумот оидами C-класс бачако. хоб маълумоти пра, суратҳои мошин, видеои мошин дар кортон боша, агар ҳамин рақамҳои 911 занг бизанен, чахчах кунен, роитон мекунад худо хоҳад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. хундай аванте ҳастае ки солиш 2010 сол дӯстон дар шаҳри душанбе қарор дорад. солиш 96, бензини холӣ, мотор 1.6 автомат ай дӯстон. мотор 1.6 автомат, хундай аванте. ассалому алайкум мардуми хундай хар, хундай дорум марҳамат, хундай аванте. беҳад мошинам тозаҳакай, касе мегира баракат меёва иншоаллоҳ. ана ҳамиқа маълумот гуфтиян. ай краскаи сафед, масъалаи дискош, фасон хушрӯ, балоноам зур конкретни савдо мешавад. 96 та бо муомила дора, савдо дар назди мошин дар душанбе. касоне ки мехара ҳамин рақамҳои 38 23 03 04 занг бизанен, муомилаи хуб кунен. худо хоҳад бо ягон сум арзонтон мекунем иншоаллоҳ. мегзарем ба 14 мошини фурӯшиякро. иншоаллоҳ камтар сабук шем, мумкин ба ҳафтаҳои дигара мошин бозор мерем, шуморо мошинои живои навор мекунем, рекламатон мекунем иншоаллоҳ. Opel Astra G ҳастае ки солиш 1999 дар шаҳри Душанбе 47000 сомонӣ бо савдо доштааст. бензин газ, мотор 1.6 коробкаш механика. мегам мошин дар ҳолати хело беҳтарин қарор дорад. беҳтарин ҳолат дай. харидори аниқ зангам биза, бо ягончи муомилат мекунам мега. савдом дар назди мошинам дар шаҳри Душанбе 47000
ای از تراجیو کمتر قیمتن اکا همیشه یفتیم برش ما رکلامش کردیم. او نفروی که از جای کار اومدین در خونه مقصد در بلوی کویکه خوبین دیده سیمه میدون ما تماشا کستین خوش به حالتون همین لایک را بزنین بعد خوب کنین خیلی خوبتون نبره بچه ها. ماشین فروشی 15 امروزه ما ولکسواگن جت هسته که سالش 2011 سال در شهر دوشنبه 59,000 سامانی با سودا دارد. بنزین خالی همین مورد دوستان این همی کراسکا موتور 1.6 بنزین خالی کاروبکش مکانیکا رقم های 810 64 33 زنگ بزنید. سروش نه نرخ ارزانش ماندیم که سودا بشود. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. همه نوراتو داره پولی های ماشین. خلاص گپ که 59 گوتن با سودا میکنن ولکسواگن جت 2011 سال دوستان. های با چخ کنین انشاءالله یگان سوم ارزانتون میکنن انشاءالله. میگذاریم با 16 ماشین فروشی تایوتا کمری هسته که 2011 سال. انا ماشین تماشا کنین دم بگیرین. 2011 کمری تایوتا شهر دوشنبه 90,000 سامانی با سودا داشته است. بنزین پلوس گاز موتور 2.5 اتومات دیسکوی زور مورد فسون. خب بعداً تایوتا کمری 2011 امریکن که های 2.5 موتورش коробка садвоиз кондитсионер як ҳуҷҷатҳои солона дора. салонаш кожа плюс утилизатсия ҳам кардагӣ тайёр. касе ки мехара фикр мекунам пушаймон намешава. мегирен фақат нахадуда ҳай карда мегардем дӯстон. муомила кунен занг бизанен чахчах кунен ҳайгонтун иншоалло арзонтон мекуна ай пишти зиндагӣ бишен дӯстон. میگذاریم به 17 ماشین فروشی. راستی گرین ماشین بسیار قبول کردیم ده. اوپل استریف هسته که سالش 1997 در شهر دوشنبه 33,000 سوم نرخ بنزین گاز موتور 1.6 اتومات. اوه استریف اتومات در بچه ها نگاه کنین هچبک اتوماتیکه. این ماشین انشاءالله سودا میشه با تیزی. خدوای موتور نو تای کپوت کپیتال ремонт کردگی ماشین عموما غم نمیده. سالنش هم تازه خشرو لیوک دارد. خلاص کسی که میخره رقمای 550 در زنگ زنگ مسکن. همین نوارای ما معقول باشه بچه ها. کسانی که نوارا را توقی تماشا کرد در کامنتر نویسین نوارا معقول بهترین و در روی اکرانتون یک خونه نو میبره یک کانال خدمت بچه ها. خواهش همتون پبرات که همی دستگیری کنین در بالوش بدورین همی یک تا لایک بزنین پادپیسه کنین خونه های بهتری میونین تماشا کنین بچه عزیز. خیلی خدا نگهدار کنین نوارا را جا کنین بچه عزیز. فقط